Салом духтарако, созед нағзаин саломатиё хубай боз ҳам Алишоб омадагием духтаро борои навинкашон омадай марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза нулевой қатор Алишоб тамошобино ҳами вайёра бисёр пристан тедиёра ина марҳамат ҳамаи рангош омадаем қохшучаан ки ира бинен размеро ҳаст 50 сомон аксияи беҳтарин рафтистай 50 сомон дар Алишоб тамошобино нигоҳ кунен бренди Алишоб бромадагиай бовар кунен ҳам қабрижои фасони хушрӯ 50 сомон ай синфи 1 то синфи 6 размер ҳастай хавсака ина материалоша бинен тедиай шушта кудакда мепушонен ҳичи намешава ина кадом намудша мегирен 50 сомон ай синфи 1 то синфи 6 ҳаст ана баъд инаи размерои калонан ино ҳам духтаронада меша ҳам писаронада беҳад фасон материалаш болош хеле вилветакай қисми дурунша бинен чихе начоздуракай фасони бадай чандта расветка дора нархшон 50 сомон размерои ё то синфи 11 мешава ай синфи 3 то синфи 11 мешава марҳамат ина каседа дар корай чӣ намуд брижае ки мегирен дар Алишоб 50 сомон аксарияти борошон 50 сомони ай бовар кунедам ка интихоб бисёрай фақат инам ха брукои хушрӯ доран брукои фасон мана ҳам размерои майда ҳам размерои калон брукошон фақат 70 сомай дига чизе ки мегирен 50 сомон мана марҳамат ҳатман биёен Алишоб бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза нулевой қатор Алишоб ҳама медона марҳамат бо бидроен инстаграма тиктока хабар бигирен бо инамин номи Алишоб доран страничка тез новинкошона мемонанд ва духтаро нигоҳ кунен Алишоб дайнам хел ваё омадаем қохшрӯ худичои фасони теди омадай аҷоибот ай синфи 1 то синфи 8 размер ҳаст ина бренди Алишоб омадагиай духтарако ина каседа дар корай барои фарзандотон метонен омада харидорӣ кунен аз бозори Корвон аз синфи 1 то синфи 8 размер меёбен бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза нулевой қатор Алишоб баъд ини хеле свитрои фасон доран 50 сомонӣ нигоҳ кунен ҳам қасифатош хушрӯай ки 50 сомон ина намуд 50 сомон қисми болора нигоҳ кунен 50 сомон ина хе тройко дорам 50 сомон ина инора бинен 50 сомон қариб 90% ями борои Алишоб ваяй 50 сомон ай анаи фақат 80 сомон ина хеле жимпирако доран барои мактаб беҳтаринай хушрӯа ин 150 сомон жимпирай Алишоб да 80 сомон ай марҳамат метавонен бо биёен хутон ай пеш бинен боварӣ дору маъқултон мешава оз нигоҳ кунен жимпирошона ана мирияда 80 сомаяй диден ки жимпирои 150 сома будан марҳамат биёен боварӣ дору маъқултон меша интихоба бинен ина брижо ҳамаш 50 сомони кадом намудаша ки мегирен дар Алишоб 50 сомон шудагиай ҳам размерои калон ҳам размерои майда метонен пайдо кунен бо ҳамаш ғафсаки хушрӯан ина тамошобинони азиз Алишоб да боз ҳам новинкаҳои фасон омадагиай нигоҳ кунен худиё бо бренди хичон бо номи хичон Алишоб омадагиай чанд намудҳои дига омадагиян мана худиёи фасон жимпирчиҳои ангоркаи хушрӯ барои духтарако ҳамаш 50 сомонӣ инаи свитрошонда гап нестам қасифатҳои зур доранд ина 50 сомон инаи брижора бинед чихе размерои калонай 50 сомон размерои калонай ба хушрӯай качестваш 50 сомон марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза духтарако нулевой қатор Алишоб мана омада наметонед нависен доставкаам доранд страничкашон дар инстаграму тикток ҳаст бо анамин номи Алишоб ира бинен қохшрӯчае тонки бамбукай материалаш ҳам фасонакай 50 сомон чанд расветкаш омадай Алишоб да нигоҳ кунен бо чихе расветкаош хушрӯ марҳамат ина каседа дар корай 50 сомонӣ шушта мепушан ҳичи намешава бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор даҳм дарвоза нулевой қатор марҳамат Алишоб ҳатман биёен интихоб хеле зиёдай ина цветоша бинен чихе хушрӯ мана ҳамаш бо падбрендай диден